ҳамватанони азиз, иззатамон, ман фикр кунам ба ҳамаи шумо шинохтааст, мешиносенаш ва ба аксарияти муҳоҷиро дар қаламравии Русия хидмати иззатамон расидааст. Бубинед, мо дар такрор ба такрор гуфтем ва боз ҳам як бори дигар такрор мекунем. Иззатамон шахсан ба ман ягон бор кӯмак накардааст, вале ман ӯро мешиносам ҳамчун як инсони хуб, як одами хуб, як марде ки ҳамеша дар фикри ҳамватани худ ҳаст. онро аз солҳои қабл мешинохтем акаи иззатамонро, вале имрӯз бубинед ки ҳамон мардак дар бадтарин шароит дар сафи мову шумо буд. Яъне вақте ки мо мегем мову шумо, ман дар ин ҷо муҳоҷироро дар назар дорам. Дар сахттарин шароит шояд он мардак аз хоксориаш, ҷое ки ҳамсафонаш, дӯстонаш, рафиқонаш аз хоксориашон натавонанд ин ҳарфҳоро зада, вале ман имрӯз ҳамчун як нафари бетараф, бубинед, Иззатамон тарафи мо ҳеҷ вақт набуд. ҳеҷ вақт ӯ ҳамеша тарафи муҳоҷирда буд. ӯ ҳамеша дар хидмати муҳоҷир буд ва бо муҳоҷир сару кор мекард ва безор буд шояд аз оппозитсияшам, аз дигару дигар корояш, вале дар хидмати муҳоҷир буд. Ва имрӯз ман фикр мекунам ки ҳичи не, мо бояд як коре, як амале дар ҳаққи Иззатамон дошта бошем, бикунем. Имрӯз бале дуруст аст ки бо забони тоҷикӣ наворҳо нашр мешаванд, вале ман тарафдори он ҳастам ки бо забони русӣ низ навор бардоред, низ дифоъ аз ҳаққу ҳуқуқи ин одам, ин шахс кунед. Чунки бубинед, ин шаҳрванди Русия буд, Федератсияи Русия, ин шаҳрванди Тоҷикистон набуд ва мо бояд кӯшиш кунем ки бо як усули хуб, бо як тарзи хуб, бо як таври хуб хулас ба ҳамин ҳукумати Русия муроҷиат кунем ки чаро имрӯз як ҳамватани шумо, шаҳрванди шумо ба дасти як золим фурохта шуд. Бигзор номи золима зикр накунед, вале савола чунин бояд бошад ки чаро имрӯз ба дасти як ҳукумати дигар Иззатамон фурохта шуд, шаҳрванди шумо, шаҳрванди Русия. Бигзор муроҷиат кунед ба Путин, бигзор муроҷиат кунед ба ҳукумати Русия мустақиман, фарқи надорад. Бояд як коре кард, бояд як амале кард, амали хайре дар ҳаққи ин марди хуб бояд кард, барое ки ин дигар курнамакӣ мешавад. Бубахшед, сахтам бирасай, курнамакӣ мешавад дигар. ин мардакои хуб дар шабу рӯз шояд баъзеҳошон хоб набуданд, рӯзош буд, ба мо наворҳоро нишон медоданд, пахшҳои мустақим баргузор мекарданд, шабу рӯз бедор буданд ки дар хизмати ҳамватанои худ буданд, яъне кӯмак мерасонданд. Ва имрӯз мутаассифона ман мебинам хеле сафмон кам аст, хеле навор, чӣ навораш бошад, чӣ сафи бародарон бошад. Шумо бубинед, ҳеҷ вақт чеҳратона ба ҷо накунед. Шумо ягон каса накуштаед, шумо аз пушти ман фарз кардем дифоъ накардаистед, ҳарчанди марам ягон гуноҳ накардам, бародари марам ягон гуноҳе надошт. вале шумо бояд имрӯз бояд хулосае биёед ки Иззатамон мухолиф набуд, сиёсӣ набуд, вай намешавад як парвандаи сиёсӣ болош бор карда гӯё ки вай хоини миллат буд, фалонӣ, бесмадонӣ. На, ӯ як ҳомии ҳуқуқ буд, вай як ҳуқуқшинос буд, як шахсе буд ки дар хизмати муҳоҷир, ҳамватани худ буд. мефаҳмед? Ва шумо ҳаққи конститутсионии шумо аст, ҳаққи шаҳрвандии шумо аст ки аз ин ҳамватан ошкор, бидуни тарс ва як усули хуб, чӣ аз мақомотдори Русия, чӣ аз мақомоти тоҷик талаб кунед ки ин мардака озод кунад ва ба шумо дар саволҳои шумо ҷавоб гардонанд ки чаро шумо ин марде ки хизмат мекард ба ҳамватанаш, ба миллаташ, шумо фурӯхтед ба дасти як золим ё ин ки як ҳукумати